салому алайкум дӯстон. Ҳама медонанд ки дар симкартҳои тисел каналҳо кор накарда истодааст. Бародаро барои чӣ ҳамин хел шидай? Мақсад ки пакет бучидагӣ нест, солонаш ҳаст, бучидагӣ нестай. Ана симкарта кор мекунад, симкартаи тисел пакет гирёв намешавад. Бародаро ин фақат симкартаи тисел дашидагиай, ҳамин хел проблема шидагиай. Ана қариб як ҳафта ба фикр мешид ки ҳамин тисел кор накарда истода. Бародаро ҳамин проблема фақат симкартаи тисел да ҳамаи симкартае ки ҳастанд дар базаҳо нишон надода истоданд. Интернет ҳаст, мавҷа мебурора, IPO ҳаст, рақамҳо ҳамиҷа ҳаст мебурора. Shutdown яъне симкарта кор карда истодааст, пакета гирёв намекунад. Я ҳисоби ҳамин симкартаи бародаро ин ҳозир ман нишон медиҳам. Ина бародаро ана ҳама созай муҳлатиш бучидагӣ нест, не ки ҳамиҷа статус connected намешавад аз ҳисоби ҳамин симкартаи тисела бародаро, барое ки муҳлатиш бучидагӣ нест. ана роҳи ҳалша ёфтем бародаро. Барои ин чо мекунем? Симкартаи мегафонро мезанем бародаро, симкартаи мегафонро мезанем, пакет кор намедиҳад. И проблемаи техникӣ боша, короче чӣ проблемае шиде ки ҳамин хел нишон надода истодааст. Барои ҳамин бародаро тавсия метавонам ба ҳамаи подписчико, ба ҳамаи клиентҳо тавсия метавонам ки бародаро симкартаи мегафон бизанед, кор намедиҳад. алохун нашин, и пакет бучидагӣ нест. И проблемаи техникиай. Иншоалло временияй мегзара меравад. Барои мувоққатӣ симкартҳои мегафонро истифода бурдам гир то ҳамин соз шидани ҳамин симкартҳо. Боқӣ дар панаҳ Аллоҳ бошед.